Ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ҳама бародарои мусулмон, ҳама бародарои муслимда. Бародарои тоҷик, як хабари бад шунавидем амирӯз. Як хабаре ки беҳад бад. Як бародари тоҷики мо ай Қурғон, ай кӯи беш дар Истра ҳамин кор шидагиай. Кати якта қирғиз, якта урус, якта армян. Ҳамин гапош камтар мегирезад, чӣ хеле мешава. И бародари мо мехезам короче ҳамин киргиз хати як ба як мебура, қатиам қирғиз як ба як мезанам, киргизам мезанам ба один один. Бародар раҳмати худо раҳматш кина, ҷоша ҷаннат шоистаи ҷаннатш кина, биҳишти фирдавса насиб гардона бародарҷон. ҳамин бародари мо медора як хона баъд дамиш хеле ки дар мо фаҳмондагиам хешта бошон, ман ҳамин гапа гуфтестам. ҳамин бародари моро занг мезанам, умиро шайҷои миёва занг мезанам, бародар ҳама семияш мақсад забдивад мекунад, гапҳои қабеҳ мезанад, бародари мо номус тоқат намекунад, меброя беран, ҳамин дари падеза ҳуй мекунад бромаданда ки ҳамин қирғиз дар дил мақсад дар дилш ба коша ҳамин дар ҳуйкар бромаданда ки дар дилш мезанад, мекаша, бародари мо иш меғалта, бародари дигариш медорад, уша дар дастш мезанад, ҳамин як сертификат мегатанад, дар даст мизан дастша мебурад. мақсад и бародариш вақт чӣ мекунам то балинсара мебарам ки аиҷа занг мезанам, мега худо раҳматш кунад, гизаш бародар. ин овози қирғиза қати урус и армян ҳар сеша қапидаги мақсад маҳкаман и қирғиз гашта гуфта ки ма забу ма кардам, короче ҳамихел ҳар сешози маҳкаман мисол чӣ гуфтан ин бародаро, ҳамин бародар дар ёрдам кунем, дастгирӣ кунем ҳама каса, ҳамон бародар ҳаст дар казаперсоиш ки гап задагӣ картаи Сбербанки ҳамон бародар ҳамон хештабони худаш бо иншаалло ма пага ай пеш мерам, ҳама шумо ра ишон метавон. Ман ба худо тоқат намекунам дар ин коро. Ай даст мучанд камеа мо иншаалло ёрдам мекунем бародарҷон, худо биҳишти фирдавса насиб бигардонад. Мора чиба ҳама гап задеса бародар. Мора ҳама гап задеса, мо ҳама муха. Чиба мо дуруж нишида наметавонем бародаро. Барои кадом сабаб боша, барои кадом кор боша. Любой одамаш мора гап задеса, узбакш мехеза гап мезана, уш мехеза гап мезана, помилиш мега ма помили ма тезик нест. Чиба мо сарҷам намешане бародаро. Ай чӣ каме мо шумо? Ҳама баён ранги мо шумо инсона. бародаро сарҷам ше, мо тоҷики мо якдигармона падешка дастгирӣ кунед, мо обрӯмон камтар баланд шава, як ҷӯласармона баланд карда битонед. барои чӣ кадом сабаб чӣ гуноҳ дорем ки дар ҳама ҷо шуморо гап мо шуморо гап занам, мо ҳамихел чашмона пӯшида бигзарем, ҳеҷ вақт мо чашмона намепӯшем. иншааллоҳ ба вақтҳои наздик мебинам ки тоҷик кия. ай тоҷик дар шери нар нест, ай тоҷик дар бандаи муъмини мусулмони нархелӣ шедри гуфти гапо бурдаву дилдор неста. иншааллоҳ бародаро, ман ҳамавақт дар халати бародарои тоҷикам ҳастам. ман барои тоҷики тоҷикистону барои апаву хоҳарои тоҷикам ҷон ва дареғ намедорам. ҳамин бародара биё бародаро сарҷам шем, дастгирӣ кунем, город Истра, ашан Истра мезанем ва пеш ҳамин бародара мерем. мо иншааллоҳ ман саҳар худам мехезам ҳаминҷо мерам, ҳозир дар ҳаминҷо номерои картаи Сбербанки ҳамон бародара мемонам, пага бо мерам, ай пеш гап мезанам. дигар ягон чӣ гуфтанестам, ҳама мехоҳам илтимос биё мо сарҷам шем, астамин гапҳоро бо пага мезанам. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. бародар як бор дига худоҷон ҷод ҷаннат шад, насиб бигардона биҳишти фирдавса. амин. аллоҳу акбар. من بچه ها بودم چی روی بکنیم؟ یه خیلی که موج